салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз мо хонаро уборка кардем. инами миксера соли нав омадагӣ будам олмон, аммо соло харида будам. ира бинед нав панавай варк як бор дубор дар ҳамин видеом корш фармондагим, як бор дуборам чӣ кардагим, дигар тамом фақат ба миксери дастӣ мекунам. рости гап чӣ қадр ки маҳқулам нашид, харида баробар маҳқул нашид. рӯзи хонаро уборка кардам, яке ай пешам баромад. бе ҳамира як кане бинам, ина бинед кане бинам, гуфтам кор мекуна намекуна, ин бечора посаш часпида чӣ букадай. хай кӯтоҳи гап ки инамира мо 7 сол шуд харидани моро инами миксера. ҳозир мегӯям ки як торт бипазам, ба ҳамин миксер кане бипазам. имрӯз дар корам шуда ина бинед, як косаша сар даҳанша мешум, миксера тоза мекунам, баъд тортпазира сар мекунем. и 7 сола миксера, рости гап корш нафармондам. дар видеома мебинед ки ман ба миксери дастӣ кор мекунам, ба ин кор накардам. имрӯз хонаро уборка кардам, гуфтам биям ира хай ҳичи даки чӣ корш фармонам, ира мемони корта кадан мегирӣ. миксери дастӣ қати чӣ қадар мекунӣ, чанд қа вақта мегира. ира медозӣ ханда ай пай корои дигарат мешавӣ. косаша шуштем, тоза кардем. тамайхчам як тоза кунем. бечора кор мекуна намекуна, ҳозир ман намедонам. бечора хоб буд охай, 6 солаи 7 солаи хобай, як бор дубор кор кардай тамом.
тамошобини азиз, мо коржомоно пухтем гирифтем. Инака ҳозир сливкиро мезанем. Ина сливки мо 30% ҳай 200 грамман. 30%. Ина 200 граммай. Сета сливкиро мезанам. Ҳар семи сливка ина. 3 сливки ай. Якта сметана. И сметанарам 200 граммай. Ҳозир бинем ку чанд фоиза? 24%. Михай ҳар семёра аввал сливкиро мезанем. Ба ин миксер да скорости паст мезанем, баъд баланд мекунем, барои ки скорости ин миксер баландай. Ана дӯстони азиз, надидем дӯстони азиз, креми мора, сливки. тамошобина ки сметанаро медозем, пол немехелем, пачкара 200 грамма медозем, ба даст мекувим, ба миксер намекувим. Медозем, мекувимаш. Ина креми мо тайёр шуд. Дидем чӣ креми ба мазза омадай. Ира бинем. Хавсиша бинем, мошалло. Ба ин крем метавонӣ гул монӣ, ба ин крем метавонӣ торта уравнят кунӣ, ба ин крем любой чи капкейки, кекс, любой чи ба ин крем мешава карда. Гул монда ёки ороиш дода.